Бо мебурад, одамро насиҳат мекунад: ту номата иваз кун, ту ин ту кун, ту он ту кун, ин қадар дашному ҳақорат кардӣ. Ту агар аз Аллоҳ як зарра метарсидӣ, ҳаргиз ва ҳаргиз ин гапҳои ношояма намегуфтӣ. Фаҳмо? Аз пушти кӣ? Аз пушти Раҳмонов. Аз пушти Раҳмонове, ки худат аз забони ту ман шунидам, мегӯӣ, ки ман вай ба кор надорам. Мебурои, худата оправдать мекунӣ бо ин ҷиба. Бо давление назанад баъди ин гапҳо нашр шудан, ки якбора ба сагмуру ҳароммур шавӣ. Ман ту ҳаромзода ба бори дигар такрор мекунам, ки дашном накун. Фаҳмо? Бори дигар такрор мекунам: дасти Раҳмонови модарҷалаби, модарғарри, модарфоҳиша дар дуруни изори модару хоҳари тоҷик аст. Инро фаромӯш накун. Мо вай рӯзои наздик шу медиҳем. Фаҳмо? Мо аз зану духтари вай модарғарри, модарфоҳиша кор надорем, вале худашро дар даҳонаш фалон мекунем бо анамо ғамниятиёш. Инро мутмаин бош. Ҳозир ин дашномот, ҳозир ин ҳақоратот, ҳозир ин акси кӯрмушат нашр мешавад. Ҳаромзоди модарҷалаби, модарғарри, модарфоҳишае, ки он қадар дашному ҳақорат дорӣ, мана мутмаин бош, ҳаромзода, туя доли сукун ба ҳозир мо меёбем, иншоаллоҳ раҳмон. Ақлата кор фармо. Мо ранги шумон ҳайвон таҷовузкун нестем. Фаҳмо? Батар худату ин пирсага шарманда накун. Ту ин ҳаромзоди хар таҷовузкуна. Фаҳмо? Аз забони худаш мардако шунидан, ки ман ишқи аввалам хар буд гуфта. Ишқи аввали ту бузғола будааст. Ҳозир тамоми гапҳот нашр мешавад. Давление назанад, ягон дору хӯру спокойно хоб рафт, пага ба сайт даро. Керам хидма оправдать мекунам. Чизе ки ҳақ ҳастай, ма ҳаққа мегӯм. Ма гоидагӣ нестам охи. Ту петух мардаки властгирӣ, биё бигӣ. Наметони, гапи лишний назан, керам дар кунут охи. Мардаки властгир ранги ту пақпақ намекуна, конкретно мея мегира. Не ки ту не власть гирифта метонӣ, не гап зада метонӣ, не як чинам бизғолае, ки мегӯянаш кисиш прихун ҳарса мегарданам. Хеле дар ҳар дунё мегомад, бо такрор мекунам, мегомад: фоҳиша тии, даюс тии, кунте туи, голубои ту. Чӣ хеле ки ҳасти, ҳамин гапҳо ҳамаш ба тир. Модар ҳароми, модар тии, ҳароми падар тии. Дар киси беват бигом, тра чанд бор гуфтам, ба падар модар кор нагӣ. Занта бигом, духтарта бигом, гап дорӣ, мегом тонохи. Ту ёфтани кер охи, меёви, керма мехӯрӣ. Акси зан меёви, керма мехӯрӣ. Ту аяму хонат биромада наметонӣ, керм дар дани кунут. Ту ягон кор карда наметонӣ. Занта бигом охи, ту бобла ҳаромзода мегӯй, керм дар нуки зибонат. Бо пидарас, ту худ номи Аллоҳра мегӯй, гӯй Аллоҳра бихӯ, дар кунут Аллоҳ бигӯя охи. Занта мегом.